дуруд ба ҳама мухлисони Барселона ва канали Барса ТG. собиқ президенти Барселона Бартомеу дастаро дар буҳрони ҷиддӣ монда буд. дар натиҷаи санҷише ки аз ҷониби президенти имрӯзаи Барса Лапорте роҳандозӣ шуд, даста тақрибан 1.3 миллиард евро қарз дошт. маоши футболбозон бошад 40% зиёдтар аз дигар топ дастаҳо буд. имрӯз мо дар бораи маоши футболбозони Барса бароятон мегӯем. моро пайгир бошед. Сарпарасти навори мазкур ширкати 1x ба шумор меравад. дар 1x регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Barsa TG. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. маоши футболбозонро ба се қисм ҷудо мекунем, то ин ки шумо хубтар фаҳмед. якум то 5 миллион, дуюм аз 5 то 10 миллион ва сеюм бошад футболбозоне ки зиёда аз 10 миллион евро дар як сол маош мегиранд. аз ҳама камтарин маошро собиқ футболбози каталониҳо Дани Алвес мегирифт, ки он 155 000 евро буд. Дани барои кӯмак ба даста ба ин қадар пул розӣ шуда буд. ҳимоятгари дигар Менгеса 220 000 маош мегирифт. бозингари дигар Гави низ ҳамин қадар, вале бо шартномаи нав ин бозингар зиёда аз 4 миллион евро бояд маош гирад. Абамянг 240 000 евро музд мегирифт. соли оянда маоши ин бозингар зиёд карда мешавад, ки тақрибан 12 миллион евроро дар бар мегирад. Нико Гонсалес 600 000 евро, собиқ ҳамлавар Де Йонг 1.2 миллион евро. маоши Адама Трауре 2.5 миллион евро буд, ки ӯ ба Вулверхэмптон баргашт. Гарсия 3 миллион евро ҳаққи кор дорад. ситораи ҷавони даста Рики Пуш 4 миллион евро маош мегирад. Дест низ ҳамин қадар. ба ҳамин бозингарони то 5 миллион евро музди маош мегирифта ба анҷом мерасад. акнун бинем ки киҳо аз 5 то 10 миллион евро дар як сол ба даст меоранд. дар аввали ин рӯйхат бозингари ба наздикӣ шартномаи нав ба имзо расонида Серхио Роберто мебошад. ӯ ба ҷои 12 миллион евро маоши пешинааш розӣ шуд, ки 5 миллион евро дар як сол ба даст биёрад. қаҳрамонии хуби яке аз капитанҳои Барса, Мемфис Депай низ ҳамин қадар ойлик дорад. Ферран Торрес 6.5 миллион евро, Нето, Лангле ва Мартин Брайтвейт 7 миллион еврогӣ маош мегиранд. Араухо низ ба ҳамин рӯйхат шомил аст. Педри тибқи маълумотҳо 9 миллион евро ҳаққи кор доштааст. Ферштеген низ ҳамин қадар. акнун биёед ба онҳое мегузарем, ки маошашон аз 10 миллион евро боло мебошад. рӯйхатро Ансу Фати оғоз мекунад. ӯ баъди дароз кардани шартнома 11 миллион евро дар як сол кор мекардааст. то ин дам аз бозиаш дида ҷароҳатҳояш зиёд буданд. умедворем ҳамааш хуб мешавад. вазъияти Умтити ҳам, ки маошаш 12 миллион евро мебошад, чунин аст. ин бача дар соли гузашта танҳо як бозӣ дар Ла Лига дошт. Френки Де Йонг 16 миллион евро маош мегирад. Дембеле ки шартномааш ба анҷом расидааст, 20 миллион евро кор мекард. боз мехостааст, ки 25 миллион евро маош гирад ва 40 миллион ҳамчун бонус. аппетити акаамон хеле хуб будааст. се бозингари дигари даста дар давраи пандемия ба коҳиши музашон розӣ шуда буданд, вале даста баъди каме ба худ омадан боқимонда пули онҳоро пардохт хоҳад кард. Жорди Алба бояд 20 миллион евро гираду Серхио Бускетс 22 миллион евро ва аз ҳама маоши зиёд мегирифта Жерар Пике 25 миллион евро дар як сол маош бояд гирад. албатта ҳоло даста ба онҳо аз ин дида камтар маош медиҳад. акнун маълум, ки чаро даста дар буҳрони калоне рӯбарӯ шуд. Бартомеу шартномаҳои рӯғанӣ мебаст. Лапорте ин мушкилиро бо гуфтушунӣ ҳал карда истодааст ва маоши баланди дастаро то 10 миллион евро коҳиш додааст. ба фикри шумо кадоме аз ин бозингарон ба маоши мегирифтаашон намеарзанд? фикри худро дар комментария нависед. ҷолиб аст ақидаи шуморо фаҳмидан. ташаккур, ки то ин дам бо мо будед. хайр.